фирӯз шералиев, мактабхоне аз шаҳри Душанбе, намехоҳад пас аз хатми мактаби миёна таҳсилро дар мактабҳои олии Тоҷикистон идома диҳад. ӯ барои ин чанд далел дорад. Дар Тоҷикистон не, дар Тоҷикистон образование ганда ҳасту, баъд армия мегиранд хонандагиёвара, барам ё Европа, ё Америка. мисли Фирӯз садҳо нафар дигар намехоҳанд таҳсилро дар Тоҷикистон идома диҳанд. кам шудани донишҷӯён боис шудааст, ки шурӯъ аз моҳи январи соли ҷорӣ пардохти маоши омӯзгорон дар бархе аз мактабҳои олии Тоҷикистон ба мушкил рӯбарӯ шудааст. ин суханон дар ҳамоише дар маркази тадқиқоти стратегии Тоҷикистон гуфта шуд. сабабро ҳам дар кам шудани шумораи донишҷӯён дар гурӯҳҳои шартномавии муассисаҳои таълимӣ медонанд. пас аз тағйирот дар қонуни даъват ба сафи артиш, донишҷӯёнро пас аз хатми мактабҳои олӣ новобаста аз таълим дар кафедраҳои ҳарбӣ ба сафи артиш ҷалб мекунанд. кормандони комиссариатҳои ҳарбӣ ва ҷамоатҳо аз ин қонун истифода бурда ҳамон шаҳр диҳа пури даъватшаванда аст, синни соли даъватшаванда ҳисоб надорад дар ҳамон маҳалҳо. яке рӯзо мебинем ки коркуни комиссариат ҳарбӣ, раиси ҷамоат дар мактабҳои олӣ, дар кабинети деканотҳо рӯйхата биёрен, талаб мекунад рӯйхатҳоро биёрен ки аз ҳамаи ҷамоати мо кӣ мехонад, агар МБ дошта бошад талаб мекунад ки амира хориҷ кунем, мо инро ар мебинем. ин суистеъмол кардани комиссариатҳои ҳарбӣ ва ҷамоатҳо бисёр зарбаи миёншикан мезанад ба мактаби олӣ. буҷаи аслии аксар мактабҳои олӣ аз ҳисоби пардохти шартномаи донишҷӯён аст. чун донишҷӯ будан кафолати аз хидмат дар артиш дур монданро намедиҳад, теъдоде аз донишҷӯён аз идомаи таҳсил даст кашиданд ва дар бархе тахассусҳо донишҷӯ намерасад. соли гузашта дар факултетҳои физика, химия, аз ҷумла дар баъзе факултетҳои донишгоҳи политехникӣ, донишгоҳи аграрӣ умуман дар як ҳолати буҳронӣ қарор дорад. соли гузашта дар он қариб ки ягон нафар хеле кам дар онҷо довталабон ҳуҷҷат супориданд. ихтисосҳои хусусан ихтисосҳои тиббӣ, риёзӣ ва техникӣ дар як ҳолати фоҷиавӣ қарор доранд. агар хато накунам, ҳатто дар донишгоҳи миллӣ ба фикрам 21 ихтисос ё 14 зиёдтар ихтисос аз набудани донишҷӯён маҳкам шуданд. баста шудани теъдоди аз ихтисосҳо дар бархи мактабҳои олиро вазорати маориф ва илми Тоҷикистон ба кӯҳна шудани ҳамон ихтисос ва бо дигар ихтисосҳо омехта кардан медонад. вобаста ба талаботи бозори меҳнат, ихтисосҳое ки фаъолият мекунанд, ихтисосҳое ки мақсад фаъолият мекунанд, имсол қабул намебинанд ки агар камтар боша, соли оянда ихтисоси нав талаб мекунанд, дар якҷоягии агенти маориф, агенти дастгоҳи маориф қатӣ, иҷозатнома қатӣ фаъолияти ихтисоси нав ба роҳ мемонанд. ба назари Ойниҳол Бобоназарова, ҳуқуқшиноси тоҷик, як сабаби аз таҳсил канор шудани ҷавонони тоҷик касодии бозори кор дар кишвар аст. қисми зиёд мегиранд, аммо диплома ҷои кор намеёбанд, Россия мераванд. яъне ки донишгоҳҳои Тоҷикистон ҳозир барои Россия муҳоҷир тайёр карда истодааст. ин як. дуюм, вақте ки он бача медонад ки ҷои кор намеёбад, чӣ зарурият аст рафта унҷо дохил шудан? қонуни нави хидмат дар артиши Тоҷикистон дар аввали соли 2021 қабул шуд. бар асоси он донишҷӯёне ки дар кафедраи ҳарбӣ таҳсил мекунанд, бояд 1 сол хидмат кунанд ва муҳассилони риштаи магистратура ва докторантура ҳаққи ба таъхир гузоштани хидматро надоранд.